салому вақт бахайр. барномаи навбатии ҷаҳон дар ҷаҳоннамост манзури шумо. дар ин барнома ширкати ҳавопаймоии Somon Air аз Boeing 14 ҳавопаймои нав мехарад. дар ҳӯҷаи сафари кории президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Амрико байни ширкати ватании Somon Air ва ширкати амрикоии Boeing шартномаи дарозмуҳлат оид ба харидории 14 ҳавопаймои муосир ба имзо расид. ширкати ҳавопаймоии Somon Air Тоҷикистон барои харидории 14 ҳавопаймои каммасрафи 787 Daimler ва 737 Max бо ширкати амрикоии Boeing созишнома имзо кард. дар марҳилаи аввал ширкати Somon Air аз Boeing 4 ҳавопаймои ғунҷоишашон ба 3 788-9 дастрас мекунад. Somon Air эълон кардааст ки баъдан ният дорад то 10 ҳавопаймои дигари 737-8 аз ширкати амрикоӣ харидорӣ кунад. ҷаҳон дар ҷаҳоннамо با حافظ محمد علی.